Nihar. Ассалому алейкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. Мавсими навбатии рақобатҳо дар мусобиқаҳои дохилии кишварамон албатта шурӯъ шуданд ва чун одат мавсимро мусобиқаи анъанавии ҷоми Федератсияи футболи кишвар мекушояд. Баъд аз як ҳафтаи рақобатҳо билохира иштирокчиёни финал маълум шуд ва имрӯз дар рақобати ниҳоӣ барои бори нуҳум ба даст овардани мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварамон дастаҳои равшан аз шаҳри Кӯлоб ва тими Куктош аз ноҳияи Рудакӣ бо ҳам рақобат кунанд. Ва аз як шумо албатта даъват ба амал меорем ки ба назди экранҳои телевизиони худ наздиктар оед то ҷараёни бозӣ байни ин ду дастаро дар рӯзи якуми фасли зебои баҳор якҷо бо мо тамошо кунед. Имшабу рӯз албатта як қатор бозиҳои ҷолибу дидани футбол мо шуморо интизор аст ва дар чемпионати дохилии кишварамон ҳам интизор меравад ки дар рӯзҳои баъдӣ албатта рақобатҳо бисёр бошиддату диданӣ сурат гиранд, чун чемпионат ҳам кушодашавиаш вақтҳои наздик ба нақша гирифта шудааст ва пеш аз он бошад чун одат рақобатҳо дар доираи мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварамон баргузор мешавад. Ду дастае ки шумораи хело ҳам зиёди мухлисон ва тарафдорони худро доранд, албатта имрӯз ба майдон омаданд то ғолибро муайян кунанд. ҳайати ҳар ду даста барои мо шумо нишон дода мешавад ва ман баъдтар муфассал албатта атрофи ҳайатҳои ҳар ду даста ба шумо ҳарф мезанам. дар мавриди роҳи тай кардаи онҳо як нуктаро бояд ишора кунем ки ин ду даста дар даври ниҳоии мусобиқа дар гурӯҳҳои худ бо ишғоли ҷои якум ба даври ниҳоӣ баромаданд ва имрӯз онҳо ҳаракат мекунанд то дар бозии финалӣ барои муайян кардани ғолиб албатта кӯшиш кунанд. Чун дар мавриди натиҷаҳои қаблӣ ин ду варзишгар болотар ишора ин ду дастаҳо албатта болотар ишора кардем. Бинандагони арҷманд ин нуқтаро бори дигар такроран ёдовар мешавам ки равшан дар гурӯҳи аи марҳилаи ниҳоии мусобиқа ҳамроҳ бо Локомотив ва инчунин клуби марказии варзишии артиши вазорати мудофиа ва дастаи Истаравшан бозӣ кард. соҳиби 7 имтиёз шуд. танҳо дар як бозӣ бо клуби марказии варзишии артиш мусовӣ карданд. онҳо ва ҳарифи имрӯзаи онҳо Куктош бошад дар ҳар се бозии худ ғалаба кард. агарчанде дар бозии якум аз намояндаи дигари вилояти Хатлон дастаи шаҳри Бохтар Хатлон дучори шикаст шуда бошад, аммо баъдан кумитаи интизомии Федератсияи футболи кишвар қарори худро содир кард ва пирӯзиро дар бозии аввал мансуби Куктош донист. ҳамин тавр ин ду даста баъд аз он ки
ба даври нимниҳоӣ баромадан бозиҳои худро бо ғалабаҳои мукаммалашон таъмин кардан. Равшан бар Душанбе 83-4-1 ва Куктош бар клуби марказии варзиши артиши вазорати мудофиа 3-1 ғалаба карда ба финал баромад. Аз маркази майдон футболбозони тими Равшан бозиро шурӯъ мекунанд ва дастаи Куктош бо пироҳанҳои рангаш зард имрӯз ҳунарнамоӣ карда истодааст. Хуб, биёед акнун ба ҳайъатҳои ҳар ду даста таваҷҷӯҳ мекунем. Равшан бинобар сабаби мизбони ин дидор буданаш, яъне мизбони навинали буданаш, ибтидо аз онҳо шурӯъ мекунем. Капитани даста Рустам Ризоев, рақами 1 дарвозабони даста ҳам ҳаст ӯ. Футболбозони хатти дифоъ Ҳасан Рустамов, рақами 15, рақами 5 Далер Шомуродов, рақами 19 Довуд Розиқов, рақами 3 Музаффар Назаров. Дар хатти ним муҳофиза Зокир Абдулхайров, рақами 9, рақами 2 Сафар Каримов, рақами 20 Саидхони Амрохон, рақами 12 Амирҷони Фаррухзод бозӣ карда истоданд. Ва ҳамлагарони даста Наврӯз Рустамов, рақами 17, рақами 10 бошад Далер Чолов. Сармураббии даста Ғайрат Мираҳмадов, мутахассисе ки тӯли солиёни зиёд ҳамроҳ бо дастаи Равшан кор кард, агарчанде дар ин байн пайваста дар вазифаи сармураббии ин бошгоҳ фаъолият накарда бошад ҳам. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктошро метавонем бубинем ва баъд аз он ҳайати дастаи ноҳияи Рудакиро ҳам ба сами шумо мерасонам. Қурбонали Бобоев дарвозабон аст, рақами 88 футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Аҳтам Холбоев, капитани даста, рақами 17, рақами 4 Артур Принс, рақами 22 Холмурод Назаров, рақами 11 Ҳикмат Расулов, рақами 70 Отабек Каримов, рақами 21 Мунир Давлатбеков, рақами 35 Бунёд Шодиев, рақами 8 Муҳсин Абдуғаффоров, рақами 9 Азизбек Султонов ва рақами 15 Муҳиддин Одилов. Сармураббии даста айни замон Раҳматулло Фузайлов аст. Албатта пештар аз ин хабарҳо дар мавриди он ки сармураббии тими мазкур Ҳаким Фузайлов таъин шудааст, расман аз сӯи Федератсияи футболи кишварамон тасдиқ шуда буд. Аммо чӣ тавре ҳоло мебинем Ҳаким Фузайлов ба бошгоҳи дигар барои кор рафтааст, махсусан ба кишвари Қирғизистон, ҳамроҳ бо чанде аз бозигарони собиқи Куктош ҳам ҳамроҳи худ албатта чанде аз онҳоро бурдааст ва дар вазифаи сармураббигии бошгоҳи Куктош дар мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварамон бошад Раҳматулло Фузайлов фаъолият карда истодааст. Нафаре ки дар марҳилаи якуми мавсими гузашта ба ҳайси сармураббии тими Куктош фаъолият мекард. ҳайати доварон дар рафти бозии имрӯза таҳти роҳбарии Саёдҷон Зайниддинов ҳастанд. Ба ӯ дар канорҳо Исмоил Нуралиев ва Фарҳод Куралов кӯмак карда истоданд. Довари чаҳорум Шаҳбоз Зардиев аст ва нозири доварон имрӯз Раҳмон Муртазоев аст ва нозири бозӣ бошад Рустам Абдуллоев. Ба истиснои Исмоил Нуралиев ки аз шаҳри Норак аст, боқӣ монда гурӯҳи доварон ҳамагӣ аз шаҳри Душанбе мебошанд. Зокир Абдулхайров тӯбро аз ихтиёри худ берун мекунад. Футболбозони Куктош тӯбро соҳиб шуда ҳоло имкони ба ҳуҷум гузаштанро доранд, вале инҷо онҳо ҳам чандон ҳангоми ташкил кардани ҳуҷуми худ муваффақ нестанд. Сафарали Каримов дар марказ бозӣ карда истодааст, ҳарчанд аслан ин футболбоз дар канор бештар худро дар бозиҳои қаблӣ назар ба дидорҳои гузашта албатта беҳтар нишон дода буд ва ин аввалин вазъияти хавфноки футболбозони дастаи Куктош аст ки баъд аз гузариш аз канори чап ба вуқӯъ пайваст такрори ин ҳолатро ҳоло мо имкон дорем бори дигар бубинем. Муҳсин Абдуғаффоров гузариш кард ва партоби тӯб аз сӯи ӯ Азизбек Султонов бошад, зарба мезанад, лекин зарбазадаи Азизбек хело ҳам баланд буд. Се легионер дар ҳайати дастаи Куктош аз дақиқаи аввал бозӣ карда истоданд. Артур Принс дар хатти дифоъ, дар хатти ним муҳофиза Бунёд Шодиев ва дар хатти ҳуҷум Муҳиддин Одилов. ва дар ҳайати эҳтиётӣ ҳамчунин боз як легионер дигар ҳаст, Эшмаил Клотти. ин футболбозе ки аз яке аз кишварҳои африқоӣ аст, дар ҳайати эҳтиётӣ дастаи Куктош сабт шудааст. дар равшан бошад, аслан футболбозони маҳаллӣ ҳастанд. ин тим натавонист дар мавсими гузашта рохати лигаи олиро ба даст орад. даста зинаи шашумро касб кард.
дар бозиҳои лигаи якум ва ин мавсим аз муддаиёни аслӣ баҳри баромадан ба лигаи олӣ дониста мешаванд футболбозони шаҳри Кӯлоб. тамоми имкониятҳо ва зарфиятҳои заруриро ҳама ҷониба барои ин даста фикр мекунам муҳайё мекунанд ва яке аз дастаҳои собиқадор ва яке аз дастаҳои воқеан ҳам шӯҳратёри футболи кишварамон дигар бора имкони баргаштан ба лигаи олиро пайдо мекунанд. қоида вайронкунӣ дар баробари футболбози ҳариф инҷо ба чашм расид. амирҷони фаррухзод мехост тавассути канори рост гузариш кунад, аммо футболбози дастаи Куктош дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. такрори ин вазъиятро бори дигар мебинем ки воқеан ҳам қоида вайронкунӣ дида мешавад. Холмурод Назаров будааст ки дар ҳамон вазъият ҳарифро боз дошт ва ба ӯ имкони аз худ гузаштанро надод. Сафарали Каримов дар назди тӯб, партоби тӯб аз сӯи ӯ. ин ҳолатро футболбозони Куктош бартараф карданд ва аут боз ҳам ба фоидаи дастаи Равшан аст. мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишварамон ки қаблан бо номи ҷоми хотираи Рустам Долтабоев баргузор карда мешуд, аз соли 2012 инҷониб номи худро дигар кард ва умуман ҳам формат ва ҳам шакли баргузории ин мусобиқа куллан дигар шуд. дар се марҳила рақобатҳои интихобӣ баргузор мешаванд. инҷо имконияти хело ҳам хуб буд ва қоидаи бозӣ вайрон нашуда аст. овар иҷозат медиҳад ки бозӣ идома ёбад. хуб, дар аввалин финал Регар Тадас тавонист ки хайри ваҳдатро шикаст диҳад бо ҳисоби 1-0 ва баъд аз он умуман агар ба таърихи мусобиқаи мазкур таваҷҷӯҳ кунем, аксари он дастаҳое ки то ба финал баромада ба муваффақияти ниҳоӣ расиданд, ҳамагӣ дастаҳое ҳастанд ки аз минтақаи марказ мебошанд. танҳо як маротиба дастае аз вилояти Сух тавониста буд ба финал барояд, он ҳам Хуҷанд буд ки соли 2016 аз дасти Регар Тадас 1-0 дучори шикаст шуд. Истиқлол дар ин мусобиқа тавонистааст ки 5 маротиба зафар ёбад, Регар 2 маротиба ва хайри ваҳдат бошад 1 маротибаи дигар пирӯзӣ ба даст оварда буданд. Куктош мавсими гузашта ҳам дар мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишварамон бисёр иштироки фаъол дошт дар марҳилаи ниҳоӣ ва ба финал баромада буданд. шогирдони Раҳматулло Фузайлов онҷо бо ҳисоби 5-2 аз дасти Истиқлол дучори шикаст шуданд. қоида вайронкунӣ ба чашм мерасад дар ин ҳолат аз сӯи футболбоз таҳти рақами 15 ин Муҳиддин Одилов буд ки қоидаи бозиро вайрон кард нисбати Сафарали Каримов ва дувари марказ Саидҷон Зайниддинов дарҳол қоида вайронкунии ӯро ба эътибор гирифт. ҳамин тавр имрӯз ба Равшан муяссар мешавад ки аз миёни дастаҳои минтақаи Хатлон, умуман вилояти Хатлон, бори аввал ба даври ниҳоии ҷоми федератсияи футболи кишварамон роҳ ёбад ва дар бозии финалӣ бар муқобили Куктош иштирок кунад. дар сурати пирӯзӣ яке аз онҳо, яъне фарқ надорад чӣ Равшан чӣ Куктош, бори аввал дар таърихи худ онҳо метавонанд соҳиби ҷоизаи ҷоми федератсияи футболи кишвар шаванд ки албатта як нишондоди бисёрам хуб ва як саҳифаи наве дар таърихи ин бошгоҳҳо метавонад бо ин боз шавад. иштибоҳи Ҳасан Рустамов дар ин ҳолат каме беаҳамиятӣ кард футболбози бо таҷрибаи хатти дифои Равшан ва ин боис бармон мешавад ки ҳамдастаёш дар ҳолати мушкил қарор гиранд, аммо футболбозони Куктош аз фурсати дар ихтиёр буда истифода накарданд. Ҳасан Рустамов партоби ӯ ба маркази майдон буд, аммо Наврӯз Рустамов дар ҳамон ҳолат ба тӯб расида натавонист.
дар оғози рақобати имрӯза нисбатан футболбозони дастаи Куктош фаъолтаранд ва чӣ тавре дида истодем шогирдони Раҳматулло Фузайлов бештар ба фишор мегузаранд, бештар имкониятҳои албатта хавфнокро ба вуҷуд оварда истоданд. ҳоло Муҳиддин Одилов натавонист ки тӯбро коркард кунад ва футболбозони Равшан имкони ташкил кардани аксул ҳуҷумро пайдо карданд, вале Наврӯз Рустамов аз чӣ бошад ки нахост зудтар ин ҳуҷум ташкил карда шавад, бо ин ки ӯ паси худро ба ҳамдастаҳои худ дар хатти дифоъ бурд. акнун шонси ташкил кардани ҳуҷуми тезкори футболбозони дастаи Равшан аз даст рафт. Сафарали Каримов паси ӯ ба ҳамдастаи дигараш Зокир Абдулхайров ва ҳамин тавр мебинем имконияти ба ҳуҷум гузаштан барои футболбозони дастаи Равшан аз байн меравад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар ин ҳолат. корти зард ба футболбози дастаи Равшан аз сӯи довари марказ Саёдҷон Зайниддинов. ҳангоми мубориза бо футболбози ҳариф мавқеи худро аз даст дод Музаффар Назаров ва баъдан хост ин иштибоҳи худро ҷуброн кунад. Артур Принс тӯбро ба Муҳиддин Одилов равон кардааст ва чӣ тавре мебинем Музаффар нахост ки ҳариф аз ӯ гузарад, аз ҳамин сабаб маҷбур шуд нисбат ба ӯ қоидаи бозиро вайрон кунад. Куктош боз ба ҳуҷум мегузаранд. Муҳсин Абдуғаффоров ҳамдастааш ҳуҷумро идома дода истоданд. Ҳикматулло Расулов бояд дар канори чап кушода мешуд ва барои тӯб талош мекард, аммо ҳикмат ба ин каноре ки албатта ҳамдастааш тӯбро равон кард ҳаракат накард. ин вазъияти дигаре ки Азизбек Султонов дар рафти бархурд бо футболбози ҳариф каме осеб бардоштааст, аммо чӣ тавре дар саҳнаи такрор дидем чандон ҷиддӣ набуд ва Азизбек аз ҷои худ боло шуда рақобатро идома дода истодааст. зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони дастаи Куктош дар дақиқаи 14-уми рақобат. То рафт фишори онҳо меафзояд ва даста албатта ҳаракат карда истодааст ин ҳама бартарие ки дорад онро ба гол табдил диҳад. ин дафъа аз вазъияти стандартӣ имконияти ба бозӣ даровардани тӯб барои футболбозони дастаи Куктош даст дода Муҳсин Абдуғаффоров капитани даста дар назди тӯб аст. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ чӣ гуна имконият ҳоло ба вуқӯъ мепайвандад, аммо ҳеҷ кадоме аз футболбозони Куктош дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф натавонистанд аз фурсати дар ихтиёрашон буда истифода баранд. Ва баъдан то ба охир талош кард Холмурод Назаров бо Сафарали Каримов барои тӯб, аммо дар ниҳоят футболбози дастаи Куктош ба тӯб расида натавонист ва ҳамзамон қоидаи бозиро ҳам дар баробари ҳарифи бо таҷрибаи худ вайрон мекунад. Ҳасан Рустамов дар назди тӯб
қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар ин ҳолат аз сӯи Ҳикматулло Расулов вақте ки ӯ барои тӯб бо футболбози ҳариф талош мекард. қоидаи вайронкуниро дидем. биёед такрори ин вазъиятро бори дигар мебинем. Ҳикматулло Расулов аз он гурӯҳи футболбозоне аст ки таҷрибаи бозӣ дар дастаи Равшани Шаҳри клубро ҳам дорад ва баъдан солиёни зиёд шарафи Регартадазу ҳосилотро ҳимоя кард. Имсол бошад чӣ тавре мебинем ҳоло ҳамроҳ бо Куктош ба мавсими нав тайёрӣ дида истодааст. Партофти навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо футболбозони Равшан имконияти зарба заданро пайдо намекунанд. Зуд ба аксулҳуҷум мегузаранд футболбозони Куктош. Партоби тӯб аз сӯи Бунёд Шодиев, аммо тӯб то ба ҳамдастояш рафта намерасад. Дигар бора акнун аз ин канор гузариши навбатии футболбози дастаи Куктошро медидем. Отабек Каримов ҳаракат мекард, вале ӯ ҳам муваффақ нашуд. ва ҳамчунин як футболбози дастаи Равшан дар ин ҳолат каме осеб бардоштааст баъд аз бархӯрд бо бозигари ҳариф. Зокир Абдулхайров дар мубориза бо Отабек Каримов каме лат бардошт. футбол бо мухлисон зеб дорад. гурӯҳи хело ҳам хуби мухлисон ва ҳарчанд шуморашон он қадар зиёд ҳам набошад, аммо маълум аст аз он оҳанги дастгириашон ва он ҳама амалу ҳаракате ки онҳо карда истодаанд баръало маълум аст ки дар варзишгоҳ онҳо ҳузур доранд ва ҳамвора тими дӯстдоштаи худро тарғиб мекунанд ва ба пеш ҳидоят менамоянд. онҳо ҳам аз Равшан ва ҳам аз Куктош шумораи хело ҳам зиёди мухлисон дар варзишгоҳ ташриф оварданд. умуман мавсими гузашта Куктош яке аз пешсафон буд аз ҳисоби даъвати мухлисон ва умуман омадани мухлисонаш ба бозиҳои хонагии худ. Равшан бошад чун одат дар дохил армияи хело ҳам бузурги мухлисону тарафдорони худро дорад ва дар бозиҳои сафарӣ ҳам ин тимро доимо шумораи хело ҳам зиёди мухлисон дастгирӣ мекунад. партоби тӯб инҷо ба дохили ҷаримагоҳ, аммо аввалин шуда дарвозабон ба тӯб мерасад. Қурбоналӣ Бобоев. Қурбоналӣ ҳам таҷрибаи бозӣ дар чанде аз дастаҳои Лигаи олии футболи кишварро ба мисли Истиқлол ҳамчунин дастаи Сарафшан дорад ва чӣ тавре мебинем ӯ ҳам ба бошгоҳи Куктош пайваста аст то ҳамроҳ бо ин тим ба мавсими нав тайёрии худро ба роҳ монад. Ҳикматулло Расулов партоби тӯб ба сӯи ӯ, аммо Ҳасан Рустамов аввалин шуда ба тӯб мерасад. боз ҳам Ҳикматулло пасив ба канор. Муҳсин Абдуғаффоров хело ҳам хуб гузариши ӯ, ҳамдастааш акнун ҳуҷумро метавонад идома диҳад дар ин вазъият ва зарбаро ҳам дидем аз сӯи Муҳиддин Одилов дар ин ҳолат ки зарбаи рост иҷро карда ӯро дарвозабон бо мушкилӣ бартараф кард. Рустам Ризоев ва баъдан тӯб аз дасти ӯ берун шуду аз майдон ҳам мебарояд. такрори ин зарбаро бори дигар мебинем ва Саидҷон Зайниддинов ба нуқтаи ҷоиши зарбаи кунҷӣ ишора мекунад. дақиқаи 20-уми рақобат. ин дуюмин зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи Куктош аст. ин дафъа аз канори рост Ҳикматулло Расулов дар назди тӯб ва барои иҷроиши зарба тайёрӣ дида истодааст. партоби тӯб аз сӯи ӯ, дарвозабон инҷо тӯбро ба дасти худ мегирад ва ҳамин тавр мебинем баъд аз он ки тӯб ба дасти дарвозабон расид ба ӯ футболбози ҳариф бармехӯрад ки ин албатта ҳамчун қоида вайронкунӣ дониста мешавад. Рустам Ризоев чанд ҳолати ҷиддие ҳам набардошта дар ин ҳолат. биёед такрори ин вазъиятро дигар бора мебинем. дар анамин маҳдудаи ҷаримагоҳи дарвозабон касе ҳуқуқ надорад ба ӯ халал расонад вақте ки аввалин шуда ба тӯб дарвозабон мерасад. аз ҳамин сабаб довари марказ қоида вайронкунии футболбози Куктошро хело ҳам хуб ба сари вақтӣ ба қайд гирифт.
бозам тӯбро бо ин навбатӣ аз сӯи футболбозони Куктош дар маркази майдон, аммо баъдан тӯбро дур дароз дар ихтиёри худ нигоҳ дошта натавонистанд. акнун қоида вайронкунӣ аз сӯи Мунир Давлатбеков. дар мубориза бо Сафарали Каримов Мунир ин дафъа қоидаи бозиро вайрон кард ва танҳо баъд аз он тӯбро ба ихтиёри худ гирифт. баъд худ даъват мекунад довари марказ Мунир Давлатбековро бо ҳамроҳии Ҳасан Рустамов то ин ки ҳарду бозигарро ҳам ором кунад ва он нофаҳмие ки байнашон буд онро рафт созад ва баъдан иҷозат диҳад ки бозӣ идома ёбад. ҳамин тавр ҳам мешавад. қисми якуми рақобат байни ин ду даста идома дорад. иштавре албатта бинандагони арҷманд болотар ҳам ишора кардем. дастаи равшан ва Куктош аз оғози иштироки худ яъне ҳам дар марҳилаи муқаддамотӣ ва ҳам дар марҳилаи ниҳоӣ бисёр нишондодҳои хуби варзишӣ доранд ва ҳам бозиҳояшон ҳам аз дастаҳои дигар фарқ дошт. ҳамин буд ки дар гурӯҳҳои худ тавонистанд бо ишғоли зинаҳои якум ба даври нимниҳоӣ бароянд ва дар бозиҳои даври нимниҳоии худ ҳам онҳо бо ғалабаҳои бисёр бовариноки худ ба финал баромаданд. инҷо офсайд аст. бале ҳолати ғайрибозӣ барои Азизбек Султонов ба қайд гирифта мешавад ва ҳамин тавр рафти ҳуҷуми футболбозони тими Куктош қатъ мегардад. такрори ин ҳолатро ҳоло метавонем бори дигар бубинем. Муҳсинҷон Абдуғаффоров бо тӯб буд ва каме саросема шуд албатта дар чунин ҳолат капитани дастаи Куктош, вагарна агар каме дигар интизор мешуд мумкин буд ҳам дастаи дигараш ҳам тавассути канор худро озод кунад ва пешниҳод намояд барои тақвият бахшидани ҳуҷум. Артур Принс ҳарчанд дар ибтидо мавқеи худро аз даст дод, вале баъдан ин легионери дастаи Куктош ба мавқеи худ бармегардад ва ба ҳариф имкони ташкил кардани ҳуҷумро ва ҳамзамон густариш бахшидани онро намедиҳад. бе такрори ин ҳолатро мебинем. аввалин шуда ба тӯб албатта ӯ расид ва ба футболбози дастаи равшан имкон надод ки аз худ гузариш кунад дар ҳамон ҳолат. то ба охир талош карда истодааст Далер Шомуродов, муҳофизатгари дастаи равшан. аут ба фоидаи футболбозони ин тим аст ва бубинед рамзу парчами дастаи Куктош ҳам дар варзишгоҳ дида мешавад ки таърихи бунёди он ба соли 2011 рост меояд. аслан агар ба солҳои иштироки дастаи Куктош дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем ин даста мавсими 2018 ва 2019 иштирок кард. ин мавсими 2020 мавсими сеюм барои футболбозони ноҳияи рӯдакӣ хоҳад буд. вале пештар аз ин равшан албатта тӯли солиёни зиёд пай дар ҳам иштирокчии Лигаи олии футболи кишвар буд ва то соли 2016 иштироки доимии онҳоро медидем. баъдан даста ба Лигаи якум рафт ва давоми чанд соли охир он ҷо бозӣ карда истодаанд футболбозони ин тим. корти зарди навбатӣ ба футболбози дастаи равшан нишон дода мешавад аз беаҳамиятии худ Довуд Розиқов дар чунин ҳолат аз сӯи довари марказ бо корти зард ҷазо дода мешавад. яъне то кунун дар Лигаи олии футболи кишвар ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ нашуданд, аммо солҳое ки Куктош дар Лигаи якум барои баромадан ба Лигаи олии мубориза мебурд, он ҷо дастаи равшан албатта ҳарифи онҳо буд. дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад. Рустам Ризоев аз ҳамдастаи худ каме норозигӣ ҳам мекунад ба хотири оне ки ӯ дар чунин ҳолат мумкин буд ба дарвозабони худ халал ҳам расонад. бибинед аввалин шуда ба тӯб дарвозабон мерасад, аммо Музаффар Назаров хело ҳам наздик буд ки ба дарвозабони худ осеби ҷиддӣ расонад. Қурбонали Бобоев партоби тӯб ба маркази майдон, боз ҳам тӯб ба ихтиёри футболбозони равшан мегузарад.
Куктош ба ҳар ҳол ҳаракат карда истодааст ҳуҷумҳои каму беш диданиро ташкил кунад, аммо дар ҷавоб ба ин Равшан то ҳамин лаҳза ягон вазъияти хавфнокро дар назди дарвозаи Қурбоналӣ Бобоев ба вуҷуд наовард. Мутабек Каримов то ба охир дар лаҳзаи қаблӣ талош кард ва тӯбро боз ба ифтори ҳамдастрояш боқӣ гузошт. Акнун паси навбатӣ аз сӯи ҳамдастаи ӯ Бунёд Шодиев буд, аммо Бунёд ин дафъа ҳам тӯбро наметавонад бехато ба ҳамдастрояш равон кунад. дар бозии даври нимниҳоӣ Равшан бо ҳисоби 4-1 душанбе 83-ро мағлуб кард. дар ҳамон бозӣ Саидхони Амрохон, Наврӯз Рустамов, Далер Шомуродов ва боз ҳам Наврӯз Рустамов ба задани гол муваффақ шуданд. Куктош бошад дар навбати худ клуби марказии варзишии артиши вазорати мудофиаро 3-1 шикаст дод. Бунёд Шодиев, Муҳиддин Одилов ва Муҳсин Абдуғаффоров ба задани гол муваффақ шуданд. ҳар 4 гол дар ҳамон бозӣ дар қисми дуюм иттифоқ афтод ва аз ҳайати клуби марказии варзишии артиш Помир ба голи задаи футболбозони Куктош танҳо Парвиз Қашқаров ҷавоб гардид. Корти зард ба футболбози дастаи Куктош дар ин ҳолат Мунир Давлатбеков каме беаҳамиятӣ кард ва сӯи довари марказ бо корти зард ҷазо дода шуд. аз ҳисоби кортҳои зард 2-1 аст. маълум буд ки Мунир дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кардааст дар мубориза бо футболбози ҳариф ва худ ҳам дарк мекард ки ҳеҷ ҳоҷат ба баҳсу мунозираи зиёд нест. Ҳасан Рустамов партоби тӯб ба сӯи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо аввалин шуда футболбозони Куктош ба тӯб мерасанд. Бунёд Шодиев партоби тавили тӯб ба сӯи ӯ ба ҳамдастааш Азизбек инҷо фурсати зарба заданро пайдо кард ва зарбаро ҳам зад, аммо муваффақ нашуд. Ҳасан Рустамов паси ӯ боз ба ҳамдастрояш акнун партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Наврӯз Рустамов кӯшиш кард ки соҳиби тӯб шавад, аммо муҳофизатгари Куктош дар охирин лаҳза ба ӯ халал расонид ва инҷо бошад қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. зуд тӯбро ба бозӣ дароварданд футболбозони Равшан. вазъияти хавфнок метавонад ба вуҷуд ояд, аммо иносемасари онҳо барояшон ҳеҷ натиҷа надод. ҳарчанд метавонистанд дар чунин вазъият рақибро албатта ғофилгир кунанд ва як ҳуҷуми бисёр бадқосову дидании худро ташкил намоянд. лек баъд аз гузариши худ аз канор тӯбро Саидхони Амрохон бехато ба ҳамдастрояш партоб карда натавонист. акнун аксулуҷои футболбозони Куктошро мебинем. Бунёд Шодиев дарк мекард ки ҳамдастааш дар ҳолати офсайд аст, аз ҳамин сабаб ба ӯ пас надод. акнун партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. довари марказ чӣ ишора мекунад? қоидаи бозӣ вайрон шуд ва пеналти. бале, Рустам Ризоев дар бозии аввалин ҳам бар муқобили Локомотив чунин иштибоҳ карда буд ва дар ҳамон вазъият ҳам ҷониби дарвозаи худ пеналти овард. аммо дар он ҳолат аллакай Равшан бо ҳисоби 1-0 дар баробари Локомотив Помир пешсаф буд ва баъдан худи Рустам пеналтии ҷониби дарвозааш овардаро ҷуброн кард, яъне талофӣ намуд ва нагузошт ки футболбози ҷавони дастаи Локомотив пеналтиро ба дарвозааш ворид кунад, яъне аз пеналти гол ворид кунад ва дарвозаи ӯ. инҷо бошад Рустам воқеан каме дер кардан гӯем баромадан аз мавқеи худ ва баъд аз бархурд бо футболбози ҳариф қоидаи бозиро вайрон кард. солиён зиёд аст ки Рустам дар лигаи олии футболи кишвар бозӣ мекунад. яке аз дарвозабонҳои бо таҷриба ва касбӣ ҳам дониста мешавад. аъзои тими миллии кишварам буд Рустам.
و میبینیم در چنین حالت کم بی اهمیتی کرد و این باعث بر آن میشود که جانبی دروازه او پنالتی تعیین کرده شود. به هر حال تجربه خیلی هم غنی دارد رستم. برها گفتیم از پنالتی توانسته است در هنگام اجرای ضربه پنالتی البته مهارت بلندی خود را نشان داد. این دفعه خواهیم دید که چگونه از این فرصتی بوده او استفاده میبرد. محسن عبدالغفورов در نزد توپ است. کاپیتان دسته کوکتوش و او برای اجرای ضربه تیاری میبیند. در دوئل آنها کی موفق میشود؟ محسن ضربه و دروازه‌بان خیلی هم نزدیک مانده بود که این حالت را برطرف کند، اما ضربه راست به مرکز روان کرده محسن عبدالغفورov باعث بر آن میشود که حساب گشوده شود. همین طور دسته کوکتوش بر عوض آن همه فاولی و پیشگامی که داشت در 30 دقیقه اول رقابت بالاخره پنالتی کار کرد و در دقیقه 32 توانست که به پیش براید. مخلصان و ترغیبگران دسته کوکتوش از این موفقیتی تیمشان بسیار هم شدند و کوکتوش قدم اولین را برای موفقیت در رفت بازی امروزه گذاشت. اصلا باید گفت دوام همان 30 دقیقه پشت سر شده آنها کاملا برتری داشتند، چندین وضعیت‌های خطرناک را به وجود آوردند و بالاخره توانستند از این امکانیت‌های خود استفاده هم برند. کوکتوش باز با هجوم میگذارد. محسن عبدالغفورov در کنار، گزارشی خیلی هم خوب از سوی او، همدستایش باشد هجوم را ادامه میدهند. امکانیت ضربه زدن اکنون هست ولی منیر دولتبекov ضربه را خیلی هم ناانیق و بلند اجرا کرد. یک بار دو فوتبال بازی دسته کوکتوش در همان حالت شانس اجرای ضربه را داشتند ولی میبینیم از این فرصتی در اختیار بوده آنها استفاده نکردن. اوتابک کریموف چگونه وضعیت خطرناک است و دروازه‌بان رستم ریزویف در این حالت باز هم دسته‌هایش را از گل نجات میدهد. فرصتی نوبتی گلزنی برای حمله‌گری کوکتوش دست داد و در این حالت محیدین عادلوف از وضعیتی بسیار هم خطرناکی در اختیارش بوده استفاده کردن نتوانست. باید ببینیم تکرار این هجوم را. حالت غیر بازی دیده نمی شود. محسن عبدالغفورov توپ را روان میکند. این وضعیت دیگر است و یک حالت دیگری بحثناک که بعد از اون ضربه اجرا کرده فوتبال بازی دسته روشن رو دیدیم و حالا داوری مرکز اشاره کرده ایستاده است که باید از نزد دروازه توپ به بازی درآورده شود. به هر حال در همان صحنه تکراری ممکن رستم ریزویف واقعا هم به توپ نرسیده باشد. باید تکراری این حالت رو میبینیم. هیچ گونه افساید و حالت غیر بازی نیست. میدونید چی فوتبال باز محیدین عادلوف اشتباه کرده بود است. دروازه‌بان در آن حالت نظرت واقعا هم هیچ گونه
кӯмаке ба ҳамдастаҳои худ нарасонид. Артур Принц дарвозабон Қурбонали Бобоев тӯбро боз ба маркази майдон равон мекунад. Равшанро мебояд каме бо ҷуръаттар ва каме гӯем бо мазмунтар ҳуҷумҳои худро ташкил кунад, чун даста тӯли ин дақиқаҳо тақрибан ба пеш наверавад. Ба ҳамагӣ чанд вазъияти стандартӣ буд ки танҳо бо партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ хотима ёфт. Куктош бошад баръакс, ҳам тавассути канорҳо, ҳам тавассути марказ ҳуҷумҳои худро роҳандозӣ карда истодааст ва маълум аст ки даста бо омодагии пухта ба ин бозӣ бар муқобили ҳариф ҳозир шудааст. қоида вайронкунӣ аз сӯи Ҳасан Рустамов. ин дафъа дар маркази майдон футболбози бо таҷрибаи Равшан қоидаи бозиро вайрон кард. Холмурод Назаров тӯбро гузоштааст ва тайёрӣ мебинад барои он ки тӯбро аз вазъияти стандартӣ ба бозӣ дарорад. Ҳикматулло Расулов акнун бибинед Ҳикматулло то ба хатти дифои худ дар канори чап омада мас инҷо давоми чанд дақиқаи охир бозӣ карда истодааст. Умуман ба ҳуҷумҳо пайваст шудани ин футболбозро надидем. Шояд ин дастури сармураббӣ бошад ки Ҳикматуллоро нагузошт дигар ба пеш равад ва пешниҳод кард ки ба хатти дифо гузараду инҷо қарор гирад то ҳамдастаҳои дигараш фурсати ба ҳуҷум гузаштанро пайдо кунанд. Ҳикматулло Расулов акнун партоби тӯлонии тӯб аз сӯи ӯ ба ҳамдастааш Аҳтам Холбоев ки дар канори чап мазарат дар канори рост бозӣ мекунад ва баъдан футболбозони Куктош ҳангоми ташкил кардани ҳуҷум боз ҳам дучори мушкилӣ мешаванд. دقیقه 40 رقابت ادامه دارد. حساب 0-1 و فایده فوتبالبازان کوکتاش. آنها در دقیقه 32 توانستند بعد از اجرای ضربه پنالتی از سوی محسن عبدالغفورов با پیش بروند و دسته تا همین لحظه پیش‌صفی خود را نگاه می‌دارد. البته روشن بعد از آن که گل سر داد کمی فاولتر شد و چند مرتبه دیدیم شاگردانی غیرتعلیمی رحمتov توسط کنار با هجوم ها گذاشتند، ولی آن همه جهد و تلاش و کوششی که آنها داشتند تا همین لحظه نتیجه خود را نمی‌دهد. افساید بود برای هر دو فوتبالباز دسته کوکتاش.
اونها هم این چیز رو خیلی خوب درک میکردن، دیگر کوشش نکردن به سمت توپ دویدن خود رو ادامه دهند. اشتباه‌ها بیشتراً انفرادی است از سوی فوتبالبازان روشن. ببینید در چند مورد می‌بینیم وقتی که می‌خواهند توپ رو به هندسه‌های خود رسونند اونها نمی‌توانند به این کار موفق شوند، چون موقع و جوی هندسه خود رو چندان درست معین نمی‌کنند و هم بعداً هنگام اجرایش پرتاب دقیقیت نمی‌رسد. عکس الهجوم فوتبالبازان کوکتوش با سم محسن عبدالغفورов از کنار فاول است. پرتاب توپ از سوی او به داخل جریمه‌گاه. حالا مبارزه برای توپ ادامه دارد و فوتبالبازان روشن اینجا موفقیتی خود رو البته می‌توانستند به قید گیرند. دسته هنگام تشکیل کردن هجوم‌ها گفتیم کمی دچار مشکلی است و زودتر البته اونها حرکت کنند همانقدر براشون شاید موقعیت‌های آزاد بیشتر در نیمه جریمه‌گاه حریف پیدا شود. قربانعلی بابایف در مبارزه با فوتبالباز حریف با موش زده توپ را از داخل جریمه‌گاهش بیرون کرد و بعدا همدستای دیگرش کمک کردند تا فشار مدت چند لحظه کاهش یابد. اما در مرکز میدان ببینید چگونه توپ را صاحب میشوند فوتبالبازان دسته کوکتوش. خواستند که زود هجوم خود را تشکیل کنند اما قاعده ویرانکنی فوتبالبازی دسته روشن اینجا برای آنها خلل میرساند. دلر چولوف در نزد فوتبالبازی آسیب برداشته دسته کوکتوش است اما قاعده ویرانکنی را اونه بلکه هندسه‌اش داود را زیقف کرد. داود باید کمی احتیاطکار باشد ولی این محافظتگری روشن یک کارت زرد دارد. حکمتالله رسولوف پرتابی توپ به سوی او به نتیجه است. این پرتاب و بازیافتی توپ باز هم از سوی فوتبالبازان کوکتوش محسن عبدالغفورов. назаров توپ رو باز به همدستایش میرساند. همینطور امکان ادامه دادن هجوم هست. محسن گزارش او همدستایش اینجا از او پس میپرسند ولی محسن خود به پیش میرود. امکانیتی خیلی هم خوب رو فوتبالبازان کوکتوش استفاده کرده نتوانستند. اما ببینید ارتور پرینس زود به آنها کمک میکند. دسته با فوتبالبازان روشن تقریبا امکانیت نیمه میدان خود را گذاشتن رو نمیدهد در این گونه حالت ها و پرتابی حکمتالله رسولوف باشد به دستی دروازه‌بان رستم ریزایف بود. این دو فوتبالباز موسم گذشته در هیئت رگرت از بازی کردن. البته نیمه اولی موسم رو یک جای پشت سر کردن. بعدا رستم ریزایف همراه با حسن رستم و چندی از بازیگران دیگر رگر رو ترک کرد و به روشن گذاشتند. حکمتالله باشد تا به آخر همراه با رگر بازی کرد و نشانهای برنجی چمپیوناتی 28 فوتبال کشور رو هم موسم گذشته او صاحب شد. از کنار حالا هجوم فوتبالبازان دسته روشن سعیدخانی امروخان توپ رو به داخل جریمه‌گاه روان کرد ولی به نتیجه آخرین دقیقه قسم یکم بازی جریان دارد. فوتبالبازان روشن کوشش کرده ایستادند که هجومی پوزیسیونی خود را تشکیل کنند. فرصت دیگری میتواند به وجود آید اما اشاره می شود که حالت غیر بازی بوده است. از همین سبب رفتی هجومی فوتبالبازان روشن باز داشته شد. به تکرار این صحنه رو میبینیم و در این صحنه البته این چیز خیلی خوب به چشم میرسد. اشتباهی نوبتی از سوی فوتبالبازان روشن عکس الهجوم فوتبالبازان کوکتوش. اما ببینید که این دفعه از فرصتی بسیار هم عالی استفاده کردن نتوانست بازیگری تیم کوکتوش محیدین عادیلوف. 2 دقیقه وقت ایلوگی زم کرده شد از سوی دواری مرکز. اشتباه میبینیم روشن
дар бисёр мавридҳо ба иштибоҳҳо роҳ медиҳад, ки аксарин иштибоҳҳои инфиродии футболбозони алоҳидаи дастаи равшананд. Ҳикматулло Расулов було ҳаракат карда истодааст ба футболбози ҳариф халал расонад ва зуда ин кор ҳам баромад. имкон надод, ки Амирҷони Фаррухзод тавассути канор гузариши худро идома диҳад. чӣ тавре мебинем дар 2 дақиқаи илова кардаи довари марказ танҳо шояд як ҳуҷум шудем муҳаммадсои футболбозони Кӯктош баъд аз иштибоҳи ҳарифонҳо чун як фурсатро дарёфт карданд. Равшан бошад натавонистули ин муддатҳо ягон вазъияти хавфнокро ба вуҷуд орад. охирин сонияҳо барои футболбозони дастаи Равшан пушти сар мешавад. муборизаи онҳо дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва пеналти довари марказ Саёдҷон Зайниддинов ба нуқтаи иҷроиши зарбаи 11 метра ишора мекунад. дар охирин сонияҳои дақиқаи 2 илова кардаи худ Саёдҷон ба хулосае омад, ки қоида вайронкунии навбатиро ҳамчун гӯем қоида вайронкунии дағал баҳо диҳад. аз чанд зовия ҳоло коргардон барои мо шумо ин ҳолати баҳснокро пешниҳод мекунанд ва довари марказ ишора карда истодааст, ки бидуни кадом шаку тардиде албатта инҷо ҳолати қоида вайрон кардаи футболбози дастаи Кӯктош барои таъин кардани пеналти кифоя аст. Қурбонали Бобоев мавқеи худро ишғол мекунад ва мо ҳоло шоҳиди он лаҳзае мешавем, ки метавонад ба рафти ин бозӣ таъсири бевоситаи худро гузорад. Далер зарба ва гол, ҳисоб баробар шуд 1-1 ва футболбозони Равшан тавонистанд дар дақиқаи 3 иловагӣ ҳисоби бозиро баробар кунанд. ҳамин тавр бинандагони арҷманд ҳарду гол ҳам дар ҷараёни бозии имрӯза аз зарбаҳои пеналти зада шуд. Далер Шомуродов дар дақиқаи 3 иловагӣ ҳисобро 1-1 мекунад ва бо ҳамин ҳисоб акнун ҳарду даста ҳам ман фикр мекунам ба танаффус мебароянд. қисми якуми бозӣ байни дастаҳои Равшан ва Кӯктош бисёр диданӣ ҳам буд. агарчанде Равшан хело кам ҳуҷум мекард, вале ба мақсади ниҳоии худ футболбозони шаҳри Кӯлоб дар анҷоми қисми якум расиданд ва ҳисобро баробар карданд. биёед каме истироҳат кунем ва дар ҷараёни қисми дуюм мо шуморо бозӣ бисёр диданиву ҷолиб интизор аст.